ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай кору бортон зурай бардураи азиз имрӯз 29 июн имо ҳам тамом шидне ки имрӯз 29 июни 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 126 сомонӣ и курс кай бланд мешава 1000 рубли 126 сомонаи шеринар дар имрӯза видео мошини Opel Хечибег астай каҳи фурӯшӣ астай хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Кӯлоб ноҳияи Фархор квартираҳои арзонак астай бардураи азиз бо диққат гӯш кунед ва кредит ҳам ҳастай квартираҳои фурӯшӣ астай квартираи кредит астай квартираҳо далши меравад ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Душанбе шаҳри Кӯлоб шаҳри Норак ва шаҳри Ваҳдат қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминии 90 000 сомон ва як комната квартира астай 165 000 сомон бардураи ғарибам шумо метавонед ки як хонаи заминиро 720 000 рубл бихарен ва як комната квартира астай 1 миллион 132 000 рубл хулоса лайк абиҷо касе меҳмон боши подписатсия ки мери макус туста ана бобиҷон лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед бор худаш меомадад. дӯстони азиз мегзарем ба 1 миллион имрӯза бачаи ачкидора бо диққат гӯш кунед квартираи фурӯши кредит қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ гардиши фабрика назди коллеҷи тиббӣ ва мактаби 115 дабудай дом 7 этажа мешавад бардураи азиз айни ҳол сохтмонаш дар 6 этаж рафтисай дом бо лифти замонавӣ мешидай хонаҳо балкондор мешидай об свет ва канализатсияи шаҳрӣ дора ҳуҷҷатҳо чахчон мекунанд метан хонаҳои нофурӯхта ошёнаи 7 ҳастай мега дукомната 57 квадрата балкондор нархиш 210 000 сомон харидор метавонад 80% маблаға биспора боқӣ монда маблағро дар давоми сохтмон биспора бардураи азиз сохтмон ана 5 моҳ давом мекардай соҳиби квартираҳо мегӯяд ки харидор метавонад танҳо дар назди сохтмон биёя маслиҳат кунад оид ба хариди хонаҳо наршак хеле гуфтум бардураи азиз 210 000 сомон ана квартираҳои кредит дар ноҳияи Рӯдакӣ номерои телефони поёнгиш WhatsApp дора занг бизанед қатъияка маслиҳат кунед. бардураи азиз мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як квартираи дига аз шаҳри Душанбе бо диққат гӯш кунед квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе 102 микрорайон пеши таксиҳои Регар дабудай дом 18 этажаи бардураи азиз сехонага квартира дар 9 этаж қарор дорад 70 квадратни метрай ремонти хона бардураи азиз замонавияи пула миёри метиву медрои зиндагӣ мекунӣ ов свеча мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% нархиш 310 000 сомон арзон мешавад як клен залог кадо дай бардураи азиз курс хам бидай дига сумша мисол ана натонистай дода соҳибхона отказ кардагия барои ҳамон бардураи азиз бо диембора ма дар рекламаш кардесай мақсад хона ана ҷои фасони хишрудай 310 000 сомон арзон мешавад номерои телефонаш дар бар экран навистагӣ маълумот чам астай номерои поёнгиш номерои расияшай WhatsApp ҳам дора занзда хонаи арзона аз шаҳри Душанбе бихаред.
бардурои азиз, касе ки реклама дошта боша замин, хона, квартира, мошин, мисол ягон магазина, ягон трактора, ягон техника, мисол ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама дошта бошен, метавонед ки дар ин рақамҳои дестем бардурои азиз дар WhatsApp рӯй кунед ё имо WhatsApp дорӯй кунед, мо барои харидорора рекламаи зуруш мекунам. ва бардурои азиз, як компания дигара гап мезанем, баъд аи компания гап задан ба хонаҳои арзон, квартираҳои арзон да мегзарем. дӯстони азиз, компания ки бозоралӣ ва компания ки назара шумо да тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гиҷои даям бардорда удобния мерава ҳамҷа шуморо мегиранд ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардурои азиз, мошиношон мошинои комфорт, мошинои беҳтарин дӯстони азиз ва як ё 8 сол ё 10 сол шид ки мақсад даами кору боранд. ана агар мисол номерои телефону 60 зам занем бигӯ ки номеро рай канали Сауду ТЖ гирифтам, шумо да бо скидка мекунанд. бардурои азиз, ана як мошин ду мошин я 3-4 мошин доранд, мақсад ки ҳар рӯз мераванд меоянд компания бе падвадитай 7500 рубл номерои телефонаш WhatsApp дора, зам занем бигӯянд ки номеро рай канали Сауду ТЖ гирифтам. бардурои азизам, як кара гӯш кунед, алафи фурӯшӣ дора, худаш гап мезана. салому алейкум бародаро ва подписчикои Сауду ТЖ. мо алафи фурӯшӣ дорем барои чорво 320 дарза, 1 дарзаш 10 сомон, ноҳияи ёвон, деҳаи чорманзак. алафи бениҳоят хубай, кадоми мақсад харидор бошад, номерои телефона дар ҳамин зери навор мемонем, ҳатман занг бизанем. бардурои азиз, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. бардурои азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Сангпари боло, 8 сотиқ заминаи 4 дар хона қати як калидораш кардагӣ, 2 хона қати калидораш ремонт дорад, 2 хонаи дигааш без ремонтай мега. кухни, баня, алоқхона, склад, туалет доште. бардурои азиз, ҳаузи овам дора, ов свечам мега ҳастай, ҳуҷҷатошам ҳастай мега, яъне ки ҳуҷҷатош 100% будай. нархш бардурои азизам 180 000 сомонӣ мега. 180 000 сомон бардурои азиз. маълумотша дар бар экран нависагим, номерои расияш WhatsApp дора. бардурои азиз, занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба 5 эълони имрӯза як хонаи арзони дига аз ноҳияи Фархор гап мезанем. бо диққат гӯш кунед, ба чакҳои Фархор лайка биҷиқен. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, кӯчаи заправкаҳои тор да будай, 8 сотиқ замин, 3 дар хона қати як калидораш кардагӣ, кухни дар дарун шай. ремонти хона бардурои азиз, коробкаи ов свеч мега ҳастай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатҳои хона 100% будай, қариби хона да мактаб, балниса, масҷид наздикай. нархша бардурои азизам 90 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, арзон мешава. ва соҳиби хона гуфтагия ки алишам мешава ба хона дар ноҳияи Фархор, дар раёнаш боша, болои сум метавон. бардурои азиз, номерои телефонаш WhatsApp дора, занг занед, маслиҳат кунед. бардурои азиз, мегзарем ба 6 эълони имрӯза як мошини арзона гап мезанем, баъд хонаҳои заминӣ, квартираҳо да мегзарем. бардурои азиз, мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузофи Хечибек, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензини холӣ. газа дидагӣ нест, фақат бензин қати гаштагиай. моторуш 1.6, коробкаш механик, ана 6 моҳи дига ҳуҷҷат доштай, 1 сола танировка, аккумулятораш нав, дискоҳои шапалоқ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. адрес бардоро шаҳри Бохтар, яъне ки Қарғани Пешина да будай. нарша мега ки 43 000 сомонӣ. мошинча састаяниш зурай бардурои азиз, 43 000 сомон мега, камтар арзон мешава. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг занед, қатъяка маслиҳат кунед. як чанд вақт шида буд бисёри бардуро гуфта ки шаҳри Норак квартираи арзон бумон. бардурои азиз, шаҳри Норак мо да квартира камтар рӯй карда буданд. ина имрӯз якта барои шуморо ёфтам, бо диққат гӯш кунед. ана бачаҳои Норак лайка серьёзни биҷиқен. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак, як хонага квартира дар 4 метр қарор дорад, 40 квадратни метрай. 2 моҳи пешина квартира нав ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира маълумот додия ки сирошна хона фурӯхта мешавад бо таъмири замонавӣ. хона ҳамаи чӣ дора мега, савдоам дора. нархш бардурои азизам 180 000 сомонӣ.
касе харидори аниқ бошен бардурои азиз числаи видеоро нигоҳ кунен барвақттар боша занг бизанен агар дер шидагӣ боша занг назанен ки уже квартираро фурӯхтагиай числаи видеоро ҳатман нигоҳ кунен шерои нар 180 000 сомон як хонага 4 этажда дар шаҳри Норак. бадруи азиз мегзарем ба квартираи навбатӣ. Квартира десен қарордора дар шаҳри Ваҳда тарафи Карасинкада як хонага квартира дар 5 этаж қарордора 46 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштай соҳиби квартира маълумот додагие ки салом хона дар шаҳри Ваҳда тарафи Карасинка пишти ёқут 2000 дабдай. хуб бардуи азиз хай бисол бо занг зада маслиҳат мекунен нархиш 175 000 сомон. касе харидори аниқ бошен бардуи азиз занг зада қатъияка маслиҳат кунед. ана ки бардурои азиз мегзарем ба наҳум эълони имрӯза як квартираи дига аз шаҳри Кӯлоб гап мезанем бо диққат гӯш кунед. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ана як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 36 квадратни метрай борбад на гуфтагиай дом навастройка квартира нав ремонт кардаги соҳиби квартира маълумот додагие ки хона дар шаҳри Кӯлоб яъне ки квартира дар шаҳри Кӯлоб дар наздикӣ ана родоми Раъно Ғафурова будай як хонага ду хонагаш кардагием. нарша бардурои азизам 165 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен занг бизанен арзон мекуна. бардурои азиз комментарии фасонтонам мехонам. нависае ки сағира вайрон айбишқӣ. дуюм комментария нависае ки бачаҳои ғариб лайка ба лапотка бизанен. хуб сеюм комментария нависае ки лайка ба шпател задам. чорум комментария нависае ки лайка ба харбза бизанем бардуро. чорум комментария нависае ки салом алейкум бачаи очкидор ты хороший человек. дӯстони азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза бо ина комментариотонам кам хондам. ана як се комментария дига мондагия бардурои азиз дар видеои дигарӣ мемонам. барои видео камтар дуроз мешавад я 3-4 та баҳсе хибо видеои дигарӣ дар насиб иншоалло. бардурои азиз барои ҳамон ягон комментария фасон дошта бошем бинависен комментарияда ман дар видеои дигарӣ рекламатон мекунам. ҳатман не ки лайк абиҷхен. дӯстони азиз касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен зангулачара дар бологӣ монен. бардурои азиз подписатсияра ҷихден зангулачара дар бологӣ монен. ва аз ки ҷое ки мисол мошин рӯй кардан хонаҳои заминӣ рӯй кардан ана квартира рӯй кардан ҳаракат кардам нархи навоша гуфтам. аз ки ҷое ки бардурои азиз намондам бифаҳмем ки ай ҳамҷо рӯй накардесан. барои ҳам подписатсия кунен зангулачара бологӣ дамонен. видеоҳои ма шумо дар ҳафтан мегирам. мисол ягон рӯз айму территория гуфтагитон мехаренда дӯстони азиз. хай набори дигар идотон муборак шав бардурои азиз. идора хушрӯ гузарондонен хоҳе зинда бошен. ва бардурои азиз видео я дударака мемонам. и дудара камкам мазаш мегреза я ҳафта пас да ҳафта пас мазаш мегреза. ана мемонам бардурои азиз видеоша тамошо кунен. агар битонен ягон сум ягон рубли ягон сумини мисол ана идонаш партоен. хай аки бардурои азиз. дӯстони азиз додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будай аз 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почаш аввал сирх шидай баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дига илоҷиш нашидай дидам ки мисол почаш сиёҳ шидай почаш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардуро як ҳафта пас ду ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтагия барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен.